ҷаласаи кори илмӣ гузаштем. Лекин ё информация нест, ё хусусона супориши президент ки соҳибкорои дастгирӣ кунед, ануми мактуб рафтиги амалӣ нест. Гапҳои зиёд дигар намезанам, барое ки гапи зиёд як тарафоти мактуб шумо ки. Як лаҳза, муҳтарам роҳбарон, як кас нагуфтааст, ки шумо аз хизитон. Як дақиқа, бародарои азиз, ман як хоҳиш дорам, ки ҳамин бино якта кабинет иттифоқи нависандаҳо чиам, моям як ҷузъи мо 20 фоизи кори вазорати осонда кунем. Э бехабарон, хабар надоред шумо, лӯж омада, лӯж равоне куҷо? Ин молу мулк гузар ба ки мемонад, охир биравед назди Худо бо як роҳ. Ягон ки мои шумо бемард намешавад. Вақте ки ман сари қабри Синово будам, чанд кас гуфт: «Як шеър бихон». Ман шеъри Синои хондам, ки аз қаъри гули сиёҳ то абри зуҳал кардам ҳама мушкилоти гетиро ҳал, берун ҷастам зи банди ҳар макру ҳият, ҳар банд кушода шуд ба ҳар банди аҷал. Баъд шеъри худро хондам. Албатта, ин 10 сол пеш ман расонагӣ будам. 40 сол боз ман дар амал бо одамону ҳам аҷал, аммо наёфтам доруе дармон кунад дарди аҷал. Имрӯз президент хеле баромади хуб карда, гуфтанд, ки мо ба миқдори аҳолӣ дар кор нест, сифати аҳолӣ дар кор, сифати кор дар кор. Аз он ки мо, масалан, оморҳои баланд мегирем, дигар чиз мекунем, фоидааш камтар аст. Боз барои ҳамин пешниҳоди ман, ки ҳамкорӣ кардан дар кор, аз якдигар ранҷидан дар кор нест. Вақте ки устод воҳид 50-солаги мо иштирок кардан, Аскар Ҳакимов гуфтам: «Мулло Аскар, мо бояд аз танқид натарсем, наранҷем, агар танқид ҳақиқат бошад». Ман ютуб канал дорам, 700 ҳозир баромади филмҳои ман ҳаст, «Доктор Тоҳирӣ» менависед, мебурад, ҳаминҷо Сағирабад ки дига ҳаст. Ҳозир як одамои сал танқид кунед, дарам мумкин бай ман танқид кард. Ман соли ҳозир як соли 81 маркази кардиология кушода шуда буд, ман аввалин навбатдор будам. Ош ман дирӯз Қараболо будам, якумаш хеле дорухонаҳо зиёд, дуюмаш больница ба таксобаза мубаддал шуд. Бояд мо пешниҳод кунем, бояд кунем, мошино зиёд нагардад, ҷои ором бошад, тинҷӣ бошад. Ҳозир ҳама ҳамин картаги ман мошин дорам, ин все проблеми саломатии шумо ҳал намекунад. Барои солим будан чӣ дар кор? Дониш дар кор, ҳаракат дар кор, ақл, фаросат дар кор. На больница, на техника проблеми саломатӣ ҳал намекунад. Барои ин ман мехоҳам, ки як ҷаласа, ман ҳозир ҳамҷам ҳама беқарор, бесаломатӣ. Ҳар як шумо программи худо ҳаст, куҷо ман хӯрок хӯрам, чикор кунам, куҷо пул ёбам, дигар як бор аҳамияти саломатии худро.